аз рӯи маълумотҳои муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода то имрӯз 80% роҳҳои дохилии маҳаллӣ таъмир ва азнавсозӣ карда шуданд. айни ҳол кормандони ин сохтор барои таъмири роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва маҳаллӣ замина мегузоранд. бояд гуфт ки дар азнавсозии роҳҳои маҳаллии ҳудуди ҷамоату деҳот соҳибкорони ватандӯсту ободкор низ саҳмгузор мебошанд. бо дастгирии соҳибкорони роҳҳои таъмирталаб дар 9 ҷамоати деҳоти шаҳри Турсунзода то мавсими боришоти фасли тирамон таъмир карда мешаванд. мо ҳамроҳи соҳибкорони ҳамин деҳа 1.5 километр роҳҳои кӯчаҳоро пурра асфалтпӯш карда истодаем. аз ин пеш ҳам 2 кӯчае ки таъмираш аз солҳои пеш монда буд пурра таъмир намудем. соҳибкорони мо дар ободии маҳалли зисташон бисёр саҳм мегузоранд. барои созандагӣ ва ободонии ватан бошад мо ҳамамон кӯшиш мекунем. дар замони соҳиби истиқлолӣ яке аз соҳаҳое ки дар Тоҷикистон ба пешравиҳои назаррас ноил гардид ин роҳсозӣ мебошад. дар ин раванд ҳукумати мамлакат барои раҳоӣ ёфтан аз бунбасти коммуникатсионӣ дар давоми солҳои охир барномаҳоеро амалӣ намуд ки воқеан Тоҷикистонро ба давлатҳои муштараки дуру наздик пайваст намуд. барои таъмиру азнавсозии роҳҳои маҳаллӣ ва марказии шаҳру ноҳияҳо низ маблағҳои алоҳида пешбинӣ шуда мақсади беҳгардонии роҳҳои автомобилгард ба зиммаи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат вогузор гардидааст. соҳибкорони ватанӣ имсол дар асоси дастури ҳидоятҳои пешвои миллат қарор доданд ки тамоми имкониятҳоро истифода дода барои ободии диёрашон сайр кӯшиш намоянд. муассиса бо дастури сипоришҳои вазорати нақлиёт, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода ҳамаи техникаи дар ихтиёр бударо барои мавсими зимистонгузаронии солҳои 2017-2018 омода намуда барои зимистонгузаронӣ дар сатҳи омодабош қарор дорад. ҳадафи асосии сиёсати стратегии роҳсозии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардани кишвар мебошад. дар ин самт масъулини муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода низ дар назди худ вазифаҳои мушаххас гузошта тибқи нақшаи чорабиниҳо ният доранд дар мавсими имсола таъмири роҳҳоро ба роҳ монанд ва ба талаботи рӯз ҷавобгӯ созанд.